салом ба ҳама дӯстдорони футбол дар канали мо. имрӯз барномаи ҷолибе дорем ки дар он мо дохтарин хабарҳои олами футболро баррасӣ мекунем. аввал аз Криштиану Роналдо шурӯъ мекунем ки тибқи овозҳо ният дорад дар соли 2025 ба бозии фаъолона баргардад. интизор меравад ки ӯ бозам бештар гол мезанад ва шояд Ал-Насрро тарк кунад. баъдан дар бораи Муҳаммад Салоҳ суҳбат мекунем ки ба назар мерасад омодааст тобистони имсол Ливерпулро тарк кунад то барои унвони чемпионии Премер-лига талош намояд ва албатта наметавонем пирӯзии драмавии Реал бар Валенсияро ки бо ҳисоби 2-1 анҷом ёфт нодида гирем ки дар он Беллингем қаҳрамон шуд, гол зада ва пас аз хориҷ шудани Винисиус ба Модрич асист кард. агар хоҳед ки дар ҷараёни ҳамаи рӯйдодҳо бошед ва бозии мустақим бозиҳои беҳтаринро тамошо кунед, ба канали телеграми мо ҳамроҳ шавед. дар он ҷо шумо метавонед на танҳо бозиро дар вақти воқеӣ тамошо кунед, балки бо дигар мухлисон онро муҳокима намоед. ссилкаи телеграм канал дар описаниеи ин видео. ягон лаҳзаи муҳимро аз даст надиҳед. акнун дар ягон ҷо баъзур шинед, мо бошем сар мекунем. бозии футбол байни дастҳои Реал ва Валенсия дар варзишгоҳи Месталия як намоиши воқеӣ ва пур аз ҳаяҷон буд. ин бозӣ ки бинобар офатҳои табиӣ ба таъхир афтода буд, тамошобинонро бо шиддатнокии худ ба ҳайрат овард. аввалин голро Угадуро дар дақиқаи 27 зад ки ба дастаи худ яъне Валенсия нерӯи бештар бахшид, вале Реал таслим нашуд ва ҳамлаи худро идома дод. дар дақиқаи 55 Ҷуд Беллингем имконияти баробар кардани ҳисобро дошт, вале туби ӯ ба сутун расид. баъд Килиан Мбаппе гол зад, вале онро бекор карданд, чунки дар офсайд буд. дар дақиқаи 79 Винисиус Ҷуниор барои тела додани дарвозабони Валенсия Корти сурх гирифт ва аз майдон хориҷ шуд. бо вуҷуди ин Валенсия натавонист ҳисоби ғолибро нигоҳ дорад. дар дақиқаи 85 Лука Модрич бо ёрии Беллингем ҳисобро баробар кард. бозӣ бо голи ғолиби Ҷуд Беллингем дар дақиқаи 95 тамом шуд ки ин ба Реал се холи муҳим овард. ин ғалаба ба Реал кӯмак кард ки мавқеи худро дар ҷадвали Ла Лига мустаҳкам кунад ва аз рақибони асосии худ Атлетико ва Барселона пеш гузарад. бо вуҷуди ғалаба Винисиус метавонад барои рафтораш чанд бозиро аз даст диҳад. ӯ барои ҳодиса узр пурсид, вале мумкин аст мақомоти футболӣ ӯро ҷазо диҳанд. агар кумитаи интизомӣ қарор қабул кунад, Винисиус метавонад аз 2 то 4 бозиро аз даст диҳад ки ин барои Реал мушкилии ҷиддӣ хоҳад буд. ин бозӣ нишон дод ки футбол на танҳо як бозӣ, балки пур аз эҳсосот аст ва ҳар лаҳза метавонад тағйир ёбад. Реал устуворӣ ва қобилияти мубориза то охирро нишон дод ва мухлисон аз ин бозӣ як намоиши ҳақиқии футболӣ доштанд ки онро дербоз фаромӯш намекунанд. Муҳаммад Салаҳ эҳтимолан тасдиқ кард ки ӯ дар тобистон Ливерпулро тарк мекунад, зеро ӯ мехоҳад чемпиони Премер-лига шавад. дар як мусоҳиба бо Sky Sport Салаҳ ишора кард ки дар охири мавсими ҷорӣ вақте ки шартномаи ӯ ба идмом мерасад, Ливерпулро тарк мекунад. ӯ ки бозингари дастаи миллии Миср аст, гуфт ки ин солҳои охирини ӯ дар Энфилд аст ва қайд кард ки мехоҳад бо як трофеи дигар дар Премер-лига шартнома бандад. дар ин мавсим ӯ дар ҳолати хуб қарор дорад ки дар 18 бозии чемпионат 17 гол задааст ва 13 партофти голи додааст. Салаҳ гуфт ки забони испаниро меомӯзад ки шояд ба гузаштанаш ба Ла Лига ишора мекунад. инчунин ӯро бо гузаштан ба Пари Сен-Жермен дар Лига 1 ва ба як давраи судманд дар Арабистони Саудӣ пайваст мекунанд. Ливерпул намехоҳад ӯро аз даст диҳад, аммо мусоҳибаи охирини ӯ ба назар мерасад ки пешниҳоди охирини ӯ барои рафтан аст. Салаҳ гуфт: аввалин чизе ки дар рӯйхат буд ин буд ки бо Ливерпул Премер-лигаро ғолиб шавам. дар мусоҳибаҳои ман дар 7 ё 8 соли охир ман ҳамеша мегуфтам ки мехоҳам Лигаи чемпионҳоро ғолиб шавам, аммо ин бори аввал аст ки ман мегӯям ки воқеан мехоҳам бо Ливерпул Премер-лигаро ғолиб шавам. вақте ки аз ӯ пурсиданд ки чаро ӯ ба гирифтани ин унвон ин қадар таваҷҷӯҳ дорад, ӯ илова кард: намедонам, шояд ин барои он аст ки мо ғалабаро он тавре ки мехостем ҷашн нагирифтем. ҳамчунин ин соли охирини ман дар клуб аст, бинобар ин мехоҳам барои шаҳр чизи махсус кунам. ин дар зеҳни ман буд. мо 30 сол ё чизе наздик ба ин унвон интизор будем ва пас вақте ки онро гирифтем, пандемия буд ва мо воқеан вақт надоштем онро дуруст ҷашн гирем. ин на он қадар кори хуш аст, бинобар ин умедворам ки мо метавонем онро имсол кунем. дар ин охири ҳафта Ливерпул бо Манчестер Юнайтед бозӣ мекунад, зеро онҳо кӯшиш мекунанд ки пешсафии худро дар ҷадвали Премер-лига бозам бештар кунанд. шумо дӯстон дар кадом даста мехоҳед Салоҳро бубинед? вариантҳои худро дар комментария нависед.
Криштиану Роналдо дар соли 2025 боз ба кор бармегардад. Интизор меравад ки дар соли оянда ӯ голҳои зиёдтар занад ва шояд Ал-Насрро тарк кунад. Ӯ 5 маротиба тӯби тиллоӣ гирифтааст ва ҳоло ба ҷашни 40-солагии худ наздик мешавад ки ин сана 5 феврали соли 2025 аст. Роналдо ҳанӯзам пурқувват аст ва фикр мекунад ки то ба охир расидани касбаш ҳанӯз вақт мондааст. Роналдо орзу дорад ки дар касби худ 1000 гол занад пеш аз он ки аз футбол равад. Барои расидан ба ин ҳадаф ба ӯ эҳтимолан боз чанд сол лозим аст. Ҳанӯз маълум нест ки оё ӯ дар лигаи касбии Арабистони Саудӣ мемонад ё ин ки не. Шартномаи Роналдо бо Ал-Наср соли 2025 ба охир мерасад ва пас аз он ӯ метавонад ба сифати бозингари озод шавад. Гап дар бораи он меравад ки шояд ӯ ба Аврупо баргардад, аммо ҳоло ӯ ба Эр-Риёд паём фиристодааст ки омодааст ба кор баргардад. Роналдо дар вақти истироҳати зимистона дар Ховари Миёна буд. Ӯ бо ҳамсараш Ҷорҷино Родригес ва фарзандонаш ба Лапландия ва Дубай сафар кард. Пас аз истироҳат ӯ боз ба бозӣ бармегардад ва 9 январи соли 2025 бо Ал-Аҳдуд бозӣ мекунад. Ба ҳамин тамом воридам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайров. Хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.